салом дӯстон, як видео дар сомонаи иҷтимоӣ давр мезанад ки ҳамагон атрофи он видео як фикру ақида ва ҳамон ба таври худ эдит мекунанд, дар сомонаи худ мегузоранд ва обуначиёни зиёдро ба худ ҷалб месозанд тариқи ин видео. Яъне ин видео видеои хайпӣ аст ки доири ду бародар аст, ду бародари тоҷик ки яке дар он лави дунё ба сар мебарад, дигаре бошад дар яке аз ноҳияҳои тоҷикистон. хуб дӯстони азиз, пеш аз ҳама маъзарат мехоҳам агар дар ягон ҷо гапи ноҷӯб бугум, масалан аз ҳарду ҷониб. яъне ҳамон гунае ки Саидоро мешиносем, доктор Саидоро, шаҳромак Америкаро ҳамчунин мешиносем, барое ки ман ростӣ на фамилияшон намедонам, на қадшон дар ягон нави варзиш ягон барнома кардагӣ ҳастам, на як суҳбате кардам. шояд қадима суҳбатам накунам ин нафаро, барои хеле муваффақам. хеле нафарони дар замони муосир ки имрӯз ҳама роҳ варданд ба ҷаҳони бигем интернетӣ, ино аллакай дар ҳақиқат муваффақанд. яке аз дигаре бе ҳаст, дигаре аз яке дигар яке бе ҳаст. хуб манзури ин видео дар чи аст? манзури ин видео дар он аст ки доктор Саидо як видео сабт кард ва назди беш аз намедонам 100 шогирде ки дар амутолори ӯ тамрин мекунанд, онҷо якчанд суханҳо гуфт. албатта пештар як сар мезадем аз видеоҳои Саидо ва суханҳое ки масалан таъсирбахш буд барои калонсолон ҳам ҳатто ин суханҳош кор медиҳад ва мо низ гӯш мекардем ва мегуфтем дар ҳақиқат дуруст. вале дар ҳамин видео якчанд суханҳо гуфта шуд ки диққати маро боз бештар ҷалб карду. ман маҷбур шудам ки ҳамин видеоро то охир тамошо кунам ки таҳлили ҳамин видео чи аст, охири ҳамин видео чи аст. хуб аз куштори як наврасе ки хеле дурахши хуб дошт дар олами варзиш ва аз ӯ умед буд ки масалан метавонист дар чанд мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ медалҳои рангаро ба Тоҷикистон рақам занад. вале дар китобҳои муқаддас омадааст ки 5 нави марг аст. ҳар нафаре ки аҳли илм аст, аҳли зиё аст, аҳли қалам аст, он нафарҳо яъне ки фаҳмиш мекунанд ки мо дар бораи чӣ сухан карда истодем. хуб худо ҷои дараки мо ҷаннат бошад. худо кунад ки дигар ҳамин гуна иштибоҳҳо дар ягон ҷо рух надиҳад. яъне ба қавли Саидо, шаҳромак Америка ин ду дараки моро аз роҳ берун кардааст ва ин ду дараки мо ба ҳамин гуна бигем шабгардиҳоу дигар корҳои ғайриахлоқӣ даст задааст ва ӯ яъне ки ҷони худро тариқи маслиҳатҳои шаҳромак Америка аз даст додааст. вале назари банда дигар чи аст бародарон? инсон ҳар як нафарро ақл додааст. боз ҳамун сухани боло ки 5 нави марг аст. ҳар касе ба ҳар тавре аз ин дунё дар мегзарад. хуб ҳар касе ки боз ҷиноят мекунад албатта ҷазо мегирад. дунё бедароза нест. Саидо бародар дар як ҷо меги ки масалан ин шаҳромак ҳатто бигем размкор нест, ӯ фалон нест, безмадон нест, вале мега ки ӯ гӯштингир аст. ӯ худаш гӯштингир аст, ӯ размах рук надорад, фалон надорад, бисмадон. хай суханҳое ки дар онҷо гуфтагӣ фикр мекунам бисёриҳо ӯро тамошо кардаганд, чун ҳам лайк мегем ки адилисое ки видеоиш тира кардаганд, ман фаҳмидам ки хеле тамошои хуб гирифтааст. медонӣ бародар, ман як чӣ мегӯм. масалан агар ба дунёи MMA назар кунем, имрӯз дар ҷаҳон хеле машҳуру маъруфу ҳамагон мехоҳанд ки дар MMA худро санҷида бошанд. ҳамагон мехоҳанд
алал хусус дастпарварони худи таам ки дар зери бигем сояи худат онҳо дарс ва тамрин мегиранд. онҳо мақсади марон доранд ки масалан дар ММА худро санҷида бошанд, яъне роҳ ба сӯи ташкилоти UFC гирифта бошанд. хуб агар ба ҳамин бигем нобиғаҳои олами UFC назар кинем, айни ҳол як чанд солаи охирро назар кинем, ҳамин камарбандо дасти нафароне аст ки камарбанди ҳамин ташкилоти UFC дасти нафароне аст ки онҳо баъзаашон гӯштин аст. хоб гӯштин 70% бигем муҳорибаҳои мехнаро яъне осон мекунад. ҳар касе аз гӯштин даст мегирад, албатта боз дар аммо аз тариқи текдаунҳо ва аммо тариқи дигар усулҳое ки ҳаст дар варзиши размӣ ӯ имтиёзҳои заруриро ба даст мебарад ва метавонад ки аз муҳориба яъне бо ғалаба берун ояд. хоб дуюм назари ман дар ҳамин гуфтаи худат камтар бигем непрофессионалиро дида шид. боз дар уҷо як ҷои дига мега ки и гунаҳгор буд ки бародар додараки мо аз дунё даргузашт, масъулияти и буд. хоб такрор ба такрор намегем ҳар як суханро. фикр мекунам шумо ҳам фаҳмидем ки мо дар бораи чӣ мехоҳам гуфтан ва чиро мехоҳам ба риштаи таҳлил кашидан. Саидо бародар, чун дар боло гуфтам, дар толори то ҳам бениҳоят варзишгарони зиёд тамрин мекунанд, арақи ҷабин мерезанд ва ҳамон дар миёни ҳамон дарсҳо бошад, намедонам пас аз анҷоми дарсҳо бошад, то ба онҳо як мастер-класс ва як суханҳои хеле хуб оиди тарбия ва таълими бигем наврасо ҷавонон мекунӣ. Вале рафту худо накунад, рафту агар аз толори то як нафар, як наврас, як варзишгари ҷавон дар берун ба як бигем нофаҳмӣ сар зад миёни онҳо ва ӯ аз усули дӯст дошта ё ки намедонам боз ҳамо як ахмақии дигар ки масалан корчазании рӯз муд шудааст дар байни ҷавонҳо, аз ҳамон кор гираду як нафарро аз дунё яъне ки ҷонашро бигирад. хоб ин ҷо ту гунаҳгор мешавӣ? Не, албатта ӯ дар толори ту тамрин гирифтааст ва ҳамагон медонанд ки ҳар нафаре ки ба толор мебиёяд ӯ масалан пеш аз ҳама одобро меомӯзад, риоя мекунад ва ҳар мураббие ки масалан тамрин медиҳад сараввал дастур медиҳад ки дар мактаб хуб бихонед. чун бо Нурулло суҳбат доштем, чун бо Аъзам Ғафуров мо суҳбат доштем, чун бо Доробшон Аботов, хеле варзишгарони муваффақ як суҳбатҳои кӯтоҳ ҳам ки бошад, леки ҷаҳони маънӣ гирифтаем ки онҳо ҳамеша таъкид мекунанд ки наврасо ҷавонон бояд бештар такя кунанд ба илм омӯзанд ва дар ин суханҳо ҳам хеле бигем сирҳои нуфтааст ки масалан онҳо медонанд ки дар бораи чӣ сухан мекунанд ва барои чӣ онҳоро даъват мекунанд ба бигем омӯхтани илм. бародарои азиз, ман дар ҳамин ҷа намедонам, хай боз назарҳо мумкин шояд пайдо шавад ки не шаҳоб ту нодуруст гап мезанӣ Саидо, мо дар бораи ки будани ин нафаро мо сухан намекунем ки Саидо чӣ гуна инсон аст. барои ман ҳеҷ чиз лозимам нест, барое ки дар тарбияи насли наврас аст, ин болотарин чиз аст. Шаҳромак имрӯз дар сомонаҳои иҷтимоӣ яке аз фаъолони ҷомеаи Тоҷикистон дар арсаи ҷаҳонӣ аст. ин ҳам як бигем чизи хуб аст дар замони муосир. бародаро, шаҳром ҳам дар мадди аввали инсон аст, Саидо ҳам дар мадди аввали инсон аст. албатта инсон беиштибоҳ намешавад. хоб боз Саидо як ҷо мегӯяд ки мо барои ин миллат, ин сарзамин хеле хизматҳое кардаем ва хайб ҳам намешавад агар ман дар бораи шаҳром гап назанам. ман фикр намекунам ки дар ин ҷа хайб намешавад, барое ки нисбат ба обуначиҳои Саидо, обуначиҳои Шаҳромак хеле зиёд аст ва чандин сомонаҳое аст ба номи Шаҳромак ки аллакай як тамошои ҳангуфтро ба худ доранд ва обуначиёни хеле зиёдро доранд, яъне дубликати ҳамин каналҳои Шаҳромак.
як ҷои дигар боз Саидо давом мемисхан ки мегӯяд мо барои миллати ин сарзамин хеле хизматҳои шуюъ кардаем. Шаҳром ростӣ ман намедонам аз толори ки Саидо ман ростӣ намедонам аз толори варзиши шумо чанд чемпиони ҷаҳон масалан нафароне ки дар ташкилотҳои бонуфуз яъне баромада бошанд ҳунарсанҷӣ карда бошанд ман намедонам. Масалан шумо ози фикр мекунем дар ҷаҳони ММА як чанд сол пеш бигем мумкин 5 сол мумкин 6 сол мумкин ҳамин хел бошад. Рост дига ман намедонам. Омада бошен вале ҳаст нафароне ки дар барои бигем муаррифии варзишгарони тоҷик яъне варзишгароне ки имрӯз дар ташкилотҳои найзаву дигар ташкилотҳои октагону дар UFC-ву дигар OpenFC-ву дигар ташкилотҳо баромад мекунад. мураббиёни хеле барҷастанд. Инҷа наметонем мо канор бестем. Масалан номи Восеи Юсуфа мо фаромӯш намекунем. Ҳама ин чиза медонанд. номи акаи Бахтиёр Турсунова фаромӯш намекунем. хоб номи Рустам Зияева, устоди Рустам Зияева, бисёр устод Кемал, боз бисёр устодое ҳастанд. Ман узрхоҳӣ мекунам агар ки ягонтаи шуморо аз ёд бурда бошам. ин нафарҳо аллакай нафаронеро ба ҷаҳониён пешкаш кардагианд ки онҳо дар лигаҳои олии бигем болотарин баромад мекунанд. доктор Саидо, Шаҳром ҷон, ҳамин бигем агар гапи ҳамин бандара гиред, мо ҳам аз соли 2007 бигем дар хизмати варзишгарон ҳастем ва то ҷое якчанд варзишгаре моро мешиносад ва мо ҳам як барои муаррифии онҳо саҳмгузор ҳастем. ва доктор Саидо боз мегӯям ки он хизматҳое ки ҳоло барои муаррифии варзишгарони тоҷик кардааст, ин устод Муродалӣ Тешаев аст ки соли 2004 банда дар ҳамун нафар дар ҳамин соҳаи варзиш фаъолият мебарад ва барои муаррифии варзишгарони тоҷик дар арсаи ҷаҳониву байналмилалӣ хеле саҳми созгор дорад. бародар оли инаи мактабҳоро гузаштанд дар кораи хоб баъдан таҳлилҳои баъдан суханҳое ки ҳаст ба вақти худаш гуфтанд. хоб мо ягон ғараз нисбати шумо ҳам надорем, нисбати бародари азизи дигари мо Шаҳрумак ҳам надорем. просто дар кор нест, ба назари ман дар кор нест вақте як нафара айбдор кардан дар як коре ки дар ҷое ки ақл нест. хитон бачаҳои ба ақлен, хитон ирӯз худат воизи дар ҳақиқат мисол обуначиёни зиёд дорӣ, гӯшет мекунанд. инам як муддатай бародар. масалан як замон дар Тоҷикистон YouTube фаъолият мекард. ҳар як блогери муваффақ буд ки аз рӯи YouTube ҳам маъруфу машҳуру маъруф шуд, ҳам бигем маблағҳои ҳангуфа ба даст меоварданд. лек на ин ки дар Тоҷикистон, дар тамоми бигем СНГу чандин давлатҳое ки имрӯз санксия шудагианд, дар оҷа масалан дига YouTube дирҳам ҳам намедиҳад, нафаро буданд. ин ҳам муваққатӣ аст. муҳим нест. ман ҳамин хеле диалога дорам ки муҳим нест ки видео кунӣ ки ҳамагонтира масалан 10 нафар ё ки 100,000 нафар гап нест фалон бесмадон, леки дар рӯзи рафиқи пала будан ё ки дар рӯзе ки дар тангдастӣ аст, мисол айто фаромӯш карда бошам ки ҳамин Саидо ҳамин хеле гапҳо мегуфт, ҳамин хеле гапҳо мегуфт. ман фикр мекунам худо накуна агар дар ягон тангдастӣ биафтӣ бо ҳамин Шаҳром бародари мо худат дастгирӣ мекунад. худо накуна ҳеҷ кай мардуми тоҷик дигар ҳеҷ гоҳ ба бигем шикастанҳову бигем ба мушкилиҳо дучор нашавад. худо ҳамеша мардуми тоҷик сарбаланд бошад. худованд аз худои мутаол талаб мекунем ки ҳамин марди хират дар соябони сари мо боша ва ҳамин сиёсате ки ҳамин нафар пеша кардагианд ҳамеша бигем созгор бошаву комгор бошад, то мо ҳамеша ҳамин гуна тонем ки бирем дар дигар давлатҳо баромад карда бошем, моро ҳамчун тоҷик эътироф карда бошанд, бо парчами миллии худмон баромад карда бошем. алам ки фақат
суруди миллии Тоҷикистон дар арсаҳои ҷаҳонӣ, дар арсаҳои мегем байналмилалию қоравӣ фақат боло равада суруди миллӣ садо бидиҳад. бинед ки бо сиёсати ҳамин нафар мо федератсияи таҷмаф сохтем ки 10 сол пеш ҳамамон ёд дорем. Намедонам масалан аз толори шумо киё будан баромад мекардан намекардан, лекин ҳамамон ёд дорем ки ҳама дар алоҳидагӣ як ширкат фребиш мекард, мезадан мерафтан ҳаминҷа Узбекистон баромад мекардан, меомадан дирҳамшо намедоданд ё медоданд ҳамун бигем ҳамун маблағи раҳпулишон ба 1000 мебаромад. лекин имрӯз федератсияи таҷмаф пайдо шуд, дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ аллакай маблағҳои хуб ба даст мебаранд, дар мусобиқаҳое ки берунаи кишвар мераванд баромад мекунанд то 50,000 то чанд ҳазор мусулмонҳо ба даст мебаранд. Мо федератсияи бокса ба даст овардем ки дар ҳақиқат федератсия яке аз муваффақи Тоҷикистон аст, ки мо рой ҷонс аз наздик дидем, ки мо бигем орзу мекардем ки яке аз ҳамин хел ситорагонро дар Тоҷикистон бибинем. мо нафаронеро дидем, варзишгарони мо то $10,000 ба даст оварданд ки и хеле маблағҳоро шояд дар шаби хобшон намедиданд. мо федератсияи гӯштингирӣ бояд дар аввал мегуфтем ки мо дар анамисхана бояд дар аввал мегуфтем ки мо федератсияи гӯштингирӣ гӯштини миллиро эҳё кардем. яъне ҷаҳониён имрӯз ба забони тоҷикӣ яъне сухан мекунанд. Ист ана гиред як дастоварди беназир аст. мо федератсияи мегем самбо эҳё шуд дубора. бачаҳо мо дар якҷоягӣ тоҷикем, мо дар якҷоягӣ мо пурқудратем. имрӯз худат 100,000 масалан бинанда дошта бошӣ, шаҳрон 200,000, шумо чӣ мегӯям хай тарбияи насли навраса хуба ки ба роҳ монем. хеле не ки аки як видеои ӯ масалан ай худат зиёдтар гирифт ӯ да бахилӣ кин, ё ки ай худат зиёдтар гирифт ӯ худ да бахилӣ кина. хеле рақобат несту ки рақобати бигем кӯдакӣ асту ки рақобати солим кардан накунем. аки шумо нафароне ҳасте ки шумо ба бигем насиҳат кардан ниёз надорем. албатта мо ҳақ ҳам надорем ки ба шумо маслиҳат диҳем, лекин чизе ки дидам ман ҳамора хоб иҷа бисёр чизо буданд, лекин ман чун бисёр гап задем баъзеҳо аёд рафт. ба ҳамон хотир бародаро агар ягон ҷо гапи ноҷо, сухани ноҷо, ягон гуфтори ноҷо карда бошем узрхоҳӣ мекунем. ҳамон нафаре бигем ки бузург аст ки бахшида метавона, нафаре муваффақ аст ки дар рӯзи тангдастӣ дар бигем дар параи рафиқаш аст, яъне дастгири якдигар аст. ба шумо саломатӣ мехоҳам. бигзор ҳамин видео сабаб шавад ки шумо ба ҳам биёед, чун шаҳромам барои Тоҷикистон лозим аст, худам доктор Саидо барои Тоҷикистон лозим астӣ ва илтимос чизе ки мекунен ҳам байни якдигар дар личкотон бинависен, ҷавоб ба якдигар гап занен, ба якдигар муросо кунем, ба ҳам меоена. ҳамин хел видеои нодуруста мисол барои насли наврас яъне ки пешкаш накунен, чун як видео сабаб мешавад ки ман то абад як нафарро бад бибинам. хоб ӯ наврас аст, ӯ намедонад оли мумкин дар дили ҳазорҳо кӯдакҳо хеле бигем як хусумат пайдо шуд ки шаҳром ҳамин одама ба раҳи нодуруст бурду, вай рафт ҳамин кора кард. неохи чиз асос шуда наметавонад бародаро. хоб бисёри бад гап задам, медонам, узрхоҳӣ мекунам. илтимос дуруст бифаҳмед, таҳлилҳои хуб кунед, баъдан видео кунед. мо дар якҷоягӣ ҳамамон тоҷикем, ҳамамон бародарем, ҳамамон ҳамхунем, ҳамзабонем ва танҳо мо якдигарро соҳибӣ карда метавонем. тамом на ягон амриканс, на ягон, ҳамамон инсонем, вале боз ҳамон идеология аст ки ҳар касе ки аз ҳар минтақа аст ӯ ҳам минтақаи худша дастгирӣ мекунад. хоб дунё ҳамин аст, ё ту ба замона месозӣ
ё замона буд. Худованд нигаҳбони ҳамаи мо бошад. Худо ҳамеша дар ватани мо, дар кишвари мо осудагӣ, оромӣ пойдор бошад. Худо ҳамин марди хират соябони сари мо бошад ва ҳамин сиёсати пешгирифтаи сарвари давлат ҳамеша яъне дар Тоҷикистони соҳиби истиқлол ҳукмфармо бошад.